Ами пули моҷирам мегирам, қатиш сӯҳбат мекунам, чақчақҳои хидма мекунам. Халқамо ядгари хидмона ҳурмате эҳтиромон камай нисбат ба дигар давлатҳоро ва бисёр давлатҳо даштадем. Пишти хилат ягон кас ҳаст ё хидат бинай кор ё одамое ҳаст ки шумо фақат бира барои селмо блогери не селмо ёрдам баргардонад ҳамин кори далгавоя ҳамин кидата то ҳамо одам хидаш ҳамо шахсе ки кидат шудаги дарча дига одам намефаҳмад. Халқи мо бисёрш аз сабаби бесавод буданаш нисбати давлати хидат нисбати ватани хидат мақсад кор нагирӣ. Ман кор надорам дар ватани хидат. Ман чиста ватани хидат дамгирӣ мекунам. Рости гап ман ихе фикр намекардам ки иқадар халқи моро фареб мекунам. Ман ихел ягон вақт наметарсен ҳамин кор ки рӯзе мешавад шумо барои пули як моҷир мерена аюс баъд мегардад. Одамо хелай рост рафтеста мурдеста яки мара мисол ихел паронан ки бикшан мекунам ки хай дарои ҳақ мара паронан ки мара будам бар дарои он занзин дум задан ай модар ақорат кардам гапҳои безеб задам 70% мисол 70 ба 30 70 ба 40 50 на 50 ман аягон чи наметарсам ҳақиқата гап мезанам ки пага серално ҳар чизе ки дурӯғ меги ӯ ошкор акай комрон салому алайкум бародари азиз хуш омадем ба барномаи мо. Ягон саволои хеле чин суҳбати акал додаряй як чанд саволе ки мисол ай комментариё ай мардум дар интересай ман хостам ки пешкаши мухлисони худтон гардонем. Салому алайкум подписчикои канали Коля Таҷик, салому алайкум подписчикои канали Самадов. Ман Саидов Комрон Шӯҳратович дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Гулдара ба дунё омадагим. Акай Комрон чӣ сабаб шид ки мисол бигем соҳаи блогерӣ даромадем ва мисол якми видеои шумо канал кай нав даромад ё пештар даромадем чанда шумо аккаунти ман ҳуи кадаги ай 2019 солае не ки мо ай 2019 бигем блогера ами карантин сар кардем яъне 2019 охираш ҳам вақти карантин сар шудаги мо ҳамин блогерира сар кардем. Чӣ сабаб шуд блогер шудем? Беҳад саволи хуб додӣ бародар. Сабабаш ҳамин шуд ки будан хиш табори наздикм занг задан ки ҳамин кор кардем дар ҳамин стройка дар ҳамин ҷои хунак ҳамин шуи моро надодистиам. Мақсад ман ҳамин гапҳоро бисёр мешинидам ки ҳақиқатда дилам дард мекард ки чӣ хеле мардак кор мекунад меҳнат мекунад сӯша наметиёнад. дар қатъан ҳозир мушкилии рӯз аст ки бисёри бародарои муҳоҷири мора миллатҳои бисёр ҳамшаҳриҳои миллати хидмон анам пешаи карантин рӯзи ҳамин 1 апрел ман бо ҳамроҳии шӯи хоҳарам рафтум як ҷо гирифтумша як ҷое ки фреб карда буданша кидат чида буд гирифтум бурдумша мақсад хонаи хидам баъд ҳамҷа чақчақ кардем ба ҳамхи сабаб шуда ҳамин одам сабаб шуду ки шумо канала сар кардем оиди ҳамин сифеда рафтам. баъд мисол чанд хел видео карда пас кардем просмотр нагирифта буд. Мисол видеои хубӣ карда будем чанд ҷода чӣ кору кардем ҳамин як видеое ки ҳамхали разбороро партофтем бениҳоят просмотри зур гирифт мотиватсия дод ё баъд ҳамин соҳаро дастгирӣ кард ба ман ҳамин соҳа қапидам ки мақсад ҳамин соҳа мисол бигем акай Комрон пеш айнем соҳаи блогерӣ мисол ба бародаро мисол занг мезадан чӣ мекардам мерафт ягон разборо чию дигаш ҳамин кор дар пеши ҳамин видеоани сар кардем ё як пишти блогерӣ шумо мардам кӯмаки худона мерасонем. Ман ин кора мекардам ай 2010 ҳам бигем хато намекунем мақсад як та як мода ду мода як та ним та мисол ягон кас хеш табор шиносо гирда атрофи хидам ягон кас мисол занг мезад мо мерафтем мақсад ҳамин корора мекардем.
мисол ака бигем ҳамин кас хеле ҷои чиш нест ки ҷогаӣ нестай ки мисол ҳамин кор ба мардаки бигем камтар опасне мисол и ҳаётия мисол 100 пеши дӯсти душман пара бигем пеш ба сари пули мардак рафтеса ӯ тараф бигем хита ҳамчун душман қабул кесай намехоҳад пула бигардонад мисол ҷанг мешавад разбор мешавад шумо бигем мисол ҳамчун чӣ хеле ман медонам акаи кумрон оиладор соҳиби фарзанд дар ватан падару модар интизор аҳли оила шумо ака бигем наметарсен ҳамин кор ки рӯзе мешавад шумо барои пули як муҳоҷир мерена аюса барнамегардем. саволои беҳад хуб додеси бародар. ин саволот сразу ҷавоб доданда камтар мушкил аст. ман саволи туро ки ҷавоб метиҳам меги ки наметарсен ягон рӯз яке авус мерени бар намекарден ҳамин хел савол пеши фарзанд ман шукри худо 5 фарзанд дорам озир аста 2 дар Тоҷикистон 3 дар Москва. ман ай фарзандам мисол бармегардам гуфта ё намегардам наметарсем бародар. ман чӣ хел фаҳмонам додам ҳастай мушкилое ки падарам занг мезанад накии кора ҳар рӯз занги дар занг модарам занг мезанад накии кора мақсад оилам занг мезанад накунени кора мақсад дар сари фарзандотон душманотон бисёр мешавад. вақте ки ман мерам туда хубӣ мекунам и бародарда уже гӯё гандагӣ кардем хатя гандагӣ ҳисоб намехӯрад ҳақиқат ҳамон мисол рӯ кардем ки ту қарздори пули бародара те мотора намезанем на буд мужик пулиро бурор те вақти хизмати ҳаволӣ шавад те мо дар ягон тими зиёдӣ анашод мақсад тарси ки мисол яке мекишанд яке чи мо як рӯз на як рӯз равно мемирем бачаҳо одамо ҳам хелаи рост дарафтеста мурдеста яке мара мисол ихел паронан ё ки бикишанд мегӯм ки хай дар роҳи ҳақ мара парондан ё ки мара киштанд аиш наметарсем. як саволи дигар акаҷон ки як блогери дигар буд ба фикрам айпишти худ така фаъолиятша баҳс кард понисти дар сфера ютуб ман чота вақтои охирам як хел анекдота мегуфт ба фикрам фаҳмидеста кира мегум ман фаҳмидам маънаи ёмонира маънаи саволтам фаҳмидам ира шумо маҷбур кардем ки аямисо ай ютуб хичара шаркаб кина ё чӣ сабаб шид ки хеле ба оғози рафтору салом алейкум ё не рости гап ватсап дагонаго видеоро мекунад салом алейкум ман бо чӣ хеле ки бо мегӯм ки ҷуз аз парвардигор аз ягон одам чашми тарс надорам. ман чӣ гуфтанем бародар масъалаи ҳами ёвон будам бародарои ёвон занг гум задан ай модар ҳақорат кардан гапҳои безеб задан бо мегӯм ки и нисбати пас задани ёвон нест бародаро ин мақсад ӯ мардак хича Шермуҳаммади ёвонӣ маърифат мекард мо ҳамон хел мақсад гап задем. ана ман чӣ гуфтанем нисбати ҳамин Шермуҳаммади ёвонӣ рости гап бародар ман як бор фаҳмида будам ки дар бораи ҳамин клубиҳо анекдот кардаги буд атак ман ӯро намедонистам ки ӯ дар ютуб кор ва фаъолият мебарад хоҳ бовар кунӣ пеши вайда мисол дурӯғ боша пеши худода пеши худованда рост мисол халқи мо фикр мекунад ки як кас блогер аст значит ҳама кора медонад и гап хатоае мисол худот мефаҳми система аста яхе блогеро ки яхелша намешиносам мақсад равияи кори ҳамон нест мисол мада мисол ҳамони интерес наомада дар кор набуд баъде ки ман вая видеоша буровардам баъд фаҳмидам ки вай хеле блогер не то что блогер буда вай ай даже 2 баробар зиёд подписчикои ман дошта одами машҳур буд одами агар мефаҳмидам ки вай ҳамин хела намекардам ин кора ба кадом хотир видеоша намебуровардам леки пули ӯ мардака мегирифту медодам. фаҳмо як саволи дигар ака бари гуфтем чи ака пул гирифтан дигаву дигар ака тақрибан ака мисол ина меҳмони мо шидем бигем ҳамин телефонат ака бе ист инам хеяк 4 телефон дора ҳамин акаи комрон ман дар шоҳидам боиҷа бародарои гардидаш беҳисобиё ҳамин акаи комрон худ 4 телефон дора телефоно меги ба фикрам ака Путинаи хеле занг намезанад чемтара занг мезанад дар рӯз чандҳо одам тихта ака занг мезанад ки акаи комрон ман проблема дорам ёрдам бите ё акаи комрон ягон чи ё
разбор ба сарат миёд. Тамир ака чӣ хел гуфтам? рости гап ман ихе фикр намекардам ки инқадар халқи моро фреб мекунанд. Ман ихел ягон вақт ихел фикр намекардам даже. Ман чӣ гуфтанем ки халқи мо бисёраш аз сабаби бесавод буданаш фребш мекунанд. Мақсад кида фреб мекунанд? Бесавода фреб мекунанд. Ба фикри шахси ман ҳами камтарак савод дошта боши фреб набояд кунанд. Анака дар як рӯз ай 50 звонок мешава то 300 звонок мешава. Бародар бисёр саволи хуб додим. Ман мехостам ҳамин савола ҳама вақт интервю дидим, ҳама вақт ки мардам бифаҳмад ки кори мо мушкилае, мақсад мо ҷа разбор мекунем, мисол месара як чақчақо ҳар як одам мисол бигем дар видео ба хубия чеде ки мардами мо пушти камерани бисёр мардами мо фикр мекунад ки ҳамун ҷои хуб шамо мақсад ҳақ аст рост ҷои хуб шамо сиёнка мемонем, мақсад ки мардам бибинад ман чӣ видеое ки бировардагем пула гирифтагем, бародаро пули ҳамин мардакора гирифта додагем, ба видео мебурорем. Ихе просто так видео намебурорем. Любой кас агари ман оз як 200 видео дорам ки ҳоли пулшона гирифтагӣ нестем. Ман то пула нагирам видеоша намебурорам. ман мисол шоҳиди зинда яке ана бисёр моментҳое меша ки чақчақоя мекишем, пула мисол онлайн рӯй мекунем. Мо наметавонем аки бая гирем бо доказат кунем. Мо ягон кори мо мақсад сели мо чия? Сели мо блогери нест, сели мо ёрдам баргардона тамом. Пулия бародари муҳоҷира мисол ами баргардона. Ана нашод звонок мисол меша моментҳои успех намекунем, халқи мо дарав хафа меша. 4-5 сол ждат кардаган, кидат хурдаган, як рӯзе ки ман занг шонда ответ натим ё ки як рӯзе ки чӣ накунам сар мешава. ҳақорат хафагӣ. Ай ман уже ба фикрам ки ҳақорат барои ман ҳеҷ наистай. Маро ҳақоратам накардиан, худо бахшида. Як кас дикас сагиш ҳаста ки ман дар ҳама одам аҳамият надорад. ҳамин шигронаш ҳамин канал дар ютуб дар мисол назорат мекунам. Сурои исломӣ, сурои Қуръонам мепартоям. медоя пато мега шумо барои пул шида ҳамаи кор мекунед. Охир бародар исломӣ кунанд, ҳақорат мекунед. пранк кунанд, ҳақорат мекунед. Мардума ёрдам кунанд, ҳақорат мекунед. Не асли халқи мо ҳамин барои дарани худаш душманае. Халқи мо ҳамин мо тоҷико халқи мо якдигари худмона ҳурмати эҳтиромон камай нисбат ба дигар давлатҳо. Ман бисёр давлатҳо гаштагам. Дидам ба чишмо ки хеле нест ягон ҷо хеле ки халқи мо бори мисол якдигариро бахилӣ мекунанд, якдигариро ноҳурматӣ мекунанд. Оз айни замон шумо истиқоматкунандаи шаҳри Москва. Ман мисол оила дод ҳама кас ҳамонҷа ака шумо фақат гражданин дар Москва ака беғарз айнами бигем разборо чи дигар мисол ози ягона источники доходи шумо ака ютуба ё мисол ягон корофол ягон бизнеси хусусӣ дорем ки мисол оила падар модар ҳамин чиз таъмин мекунем. Рости гап худат ютуб да кор мекунӣ, ютубу қай пули наметия. ин халқи мо фикр мекунад ки ютуб чӣ қадар пули зур метия, биё як бор ҳақоратш кунам, зарар маррас ором ин пула нагира. Агар чанд ҳақоратам кунанд, ӯ ютуб чизи ҳаст ҳавая метия. ютуб дар як моҳ $400 метия ки расходи мада намераса. Расходи мада ман ягон бор нагуфтагим ки мисол дар ягон ҷо бизнес дорум, ягон ҷо надорум. Дар ҳақиқат ягон хел бизнес, ягон хел зиндагии ман чизи ман ози дани мамен ҳамин пули муҳоҷирам мегирам, қатиш суҳбат мекунам, чақчақҳои худман мекунам. мақсад ки ин қадар розӣ мисол 70% мисол 70/30, 70/40, 50/50 ман ягон чи наметарсам. ҳақиқата гап мезанам ки пага серано ҳар чизе ки дурӯғ мегӣ ӯ ошкор мешавад. рост ҳамина ман ҳақиқата мегӯм. суми ки чанд қая қатиш чақчақ мекунем, ба розигӣ якдигар ба бародарона мерем. мақсад суми ҳамура мегирем, ягон ҳиссаша мо худмода мегирем, пули ӯ бардара метиҳем. рост ҳақиқатан ҳамин зиндагӣ ман ҳамин сафар. ташаккури зиёд акаи Комрон барои савола. дар ҳақиқатан бе мисол ягон ҷои махфӣ гиш бе ягон чи савола гуфтем.
мисол мард бояд бошад ки ҳамавақт дар рӯи одам ҳақиқата ростша гӯя, хеле пишти пардақати хеле нагреза. Ҳамин чизе ҳаст ҳақиқатан буга. Саволи охирон ака, баъди ҳамин хайрхиш мекунем, хамере ҷавоб бедкунем ки мардем гишнагида. Ай ҳамин касби мегӯем соҳаи ютуб да. Хай мисол бародаро бисёрш надонам бисёри бародароне ки ман мисол Москва омадем дигар, ман мисол медонам. Мисоли коркория ки дӯсти ай дӯста душман бисёр дори худат мисол айни замон. Не. Ай ҳамин касби вибр кардем блогери мисол мерай разбор суи мардака мегири дар интернет мепахшад дигараш. Пушаймон нести ки ҳамин касба ҳамин роҳ рафтеста. Ягон гап пушаймон нестам. Кадом сабаб чӣ хеле кӯзи худат қайд карди Самадов. Ай дӯста душман бисёр дори не. Ҳамин кори як дӯста буд кардем, дуюмгиш душман меша тамом. Мақсад кори 100 каса буд кардем, 100 дигаш душман мешава. Як уронда бо дӯстои худ маъдил надорум мақсад. Бо ҳастай бародарое ки ин кори мара дар ҳақиқат хуш принимат кардан, мақсад хуби кати васпринимат кардан, бо ваёам дӯстум шудан. Ҳамин кори далгавоя, ҳамин кидата пидата, то ҳамон одам худаш, ҳамон шахсе ки кидат хӯрдагӣ дардша дигар одам намефаҳма. Ман мефаҳмам барои чи ки ман дар дили ҳамин кору мешунам. Ина ман мефаҳмам ҳамон одами кидат хӯрдагӣ. Ягон гап пушаймон нестам. Ақибати савол гуфтем хайрхиш мекунем. Як саволи охирон ки баъди ҳамин савол гуфтид, ҳамин савол дуромад просто. Ака худат чеҳраи интернетӣ ё ай пишти худат ягон кас ҳаст ё худат мерай ҳамин корро мекунӣ ё одамое ҳаст ки шумо фақат мегӯяд бира барои ютубине хеле шарка, агар не ай пишти шумо хеле одамои бисёр калон. Ай пишти ман дар Тоҷикистон як одами калон ҳаста. Мақсад мара мега ки мисол чико ки ҳамин зарарат ба давлати худат нараса, ягон вақт ягон ҷода тра як кас кор надорам. Нисбати давлати худат, нисбати ватани худат, мақсад кор нагирӣ. Ман кор надорум имина дар ватани худат. Ман чиста ватани худам дамгирӣ мерам. Ҳамчун патриот истироҳаткунӣ мерам ватани худам. Ана дар иҷа бениҳоят одами калон ҳастай дар ҳамин дили Москва. Мақсад 2-3 бор шуд уже моро дар ҳамин кор дастгирӣ кард. Моро уже чанд боро моро қабидан бурдан. Мардак як занги телефонӣ кардем. Мода мақсад чӣ кардем? Аядел мисол буровард. Буд ҳолате ки аядилам буровард. Ё ай таги даст ягон одамои серьёзни группировка балобат. Не. Холи моро хеле серьёзни группировка моро барои чи ки одамои бениҳоят бақувват ҳастай пиштам. Бениҳоят ки дар ҳақшон дуо мекунам, як тиш тоҷика, як тиш русай. Дар ҳақиқат дар ҳамин Москва дастгирӣ мекунам. Ҳазораҳмад ака барои дастгирӣ буд. Мақсад гапш лезвая мегӯянд, гуфти тоҷикои худмон ҳамихе як сухан мекунанд, вай русай вай армяна янima шудан мегӯям. Фаҳмо ака. Хай акаҷон, акаи Комрон, ташаккури зиёд. Хуш омадем ба шаҳри Санкт-Петербург. Хуш омадем ба барномаи мо, ба суҳбати дӯстонамон. Миннатдории шуморо худмона ба шумо мерасонем ва ба шумо подписчикони азиз, дӯстони гироми қадр, ба ҳамин мо барномаро ҷамъбаст мекунем. Хуш омадем, саломат бошем. Худона нигаҳбон бошем, худо нигаҳбон. Боқӣ сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Дастгирии худтона дареғ надорем, подписатсия кунем ҳамин бачаакам, то ин ки ба қуллаҳои баланд бирасанд. Аллоҳ нигаҳбон.